салом алейкум бародарон. ҳозир ман ба шумо чӣ хел овози телефони худро каме бошад боз баландтар кардан дар кор. Масалан аз ман Samsung Galaxy G7 аст, намқадар баланд аст. Вақте ки дар берун музика ёки видео тамошо мекунам, соз намешунавам. ман аз ҳамин программаҳои фурсатро истифода бурда, аз ҳамин программае ки ман барои шумо нишон медиҳам, шумо ҳам истифода кунед. хуб, бустер динамик медароем. хуб, дар инҷо симка ки дар тарафи дусти чап аст дар боло роя бор зиё мекунем. окей, дар инҷо мо бошад баланд мекунем 60. барои иро мо 100 кардан мо медорем настройка. настройка медорем. аз инҷо мо тотаи 100 мебаремаш. вақте тотаи 100 бурдемаш, боз назар мекунем. бинед анакун меравем. вақте ки аз ҷо мо баромадем, бахшиш бародаро, ман барои шумо наметавонам ки ягон музикаро монам, аз сабабе ки ман якумш ки ман зиёд музика дар телефон надорам. зиёд не, ман музика mp3 дар телефон надорам. ва баъдан агар барои шумо агар ягон музикае ки видео монам, ман ҳама инҳоро ман аз YouTube скачат кардам. вақте ки ман инҳоро ки дар YouTube монам, YouTube метавонад ки видеои маро жал партояд ёки автози права бизанад. аз ҳамин сабаб бахшиш ябор шумо аз ҳамин программа барнома истифода кунед. иншоалло ки каме бошад телефони шумо баланд мехонад. хуб бародаро, ба канали мо обуна шавед, лайк, подпискаро фаромӯш накунед, комментария намонед.